از 23 август то 5 сентябр дар доираи бозиҳои шашуми байналмилалии артиш арми 2020 мусобиқоти биатлони танкӣ баргузор мешаванд ва бори нуҳум экипажи танкиро ки дар касбият қавитарин аст муайян мекунанд. дар биатлони танкӣ имсол зиёда аз 200 танкчӣ аз 16 кишвар ширкат меварзанд. 4 экипажи танкӣ таҳти роҳбарии муовини фармондеҳи нерӯҳои заминӣ оид ба силоҳ ва техникаи ҳарбӣ Маҳмадалӣ Ашуров дар биатлони танкӣ аз Тоҷикистон намояндагӣ мекунанд. дастаҳои ширкаткунанда ба 2 дивизион тақсим шудаанд. тақсимот дар асоси рейтинги дастаҳо ки аз рӯи натиҷаҳои мусобиқаҳои соли пешин тартиб дода шудаанд сурат гирифт. Тоҷикистон дар қатори Кувайт, Мянмар, Ветнам, Лаос, Зимбабве, Африқои Ҷанубӣ, Уганда, Узбекистон, Ангола, Судон, Куба ва Шри-Ланка ба гурӯҳи дуввум ворид шуд. Танкчиёни тоҷик дар пойгаи аввалини худ рӯзи 26 август ҷои дуюмро ишғол карданд. ин дафъа дар навъи пойгаи инфиродӣ экипажи тоҷик дар 28 дақиқаю 13 сония ба марра расида ҷои якумро ишғол кард. дар нишасти комиссияи доварони биатлони танкӣ натиҷаи ҳамаи 45 иштирокчии даври пойгаи инфиродиро эълон карданд. ғолиби дивизиони дуюм экипажи сеюми Тоҷикистон гардид. ҷои дуюмро низ экипажи дуюми мунтахаби кишвар ишғол намуд. ҳамакнун рӯзҳои 1-2 сентябр дастаҳои Тоҷикистон, Конго ва Лаос иштирокчии марҳилаи ниҳоии мусобиқотро дар дивизиони дуюм муайян менамоянд. рақобатҳои даври нима ниҳоӣ аз рӯи формати эстафетаи даставӣ сурат мегиранд. Можно нагнать и вытащить, так сказать, свою команду на более верхнюю строчку. Итак, внимание, индивидуальная гонка 2-го дивизиона. В лидерах пока второй экипаж Таджикистана, 28 минут 44 секунды.